барномаи худро бисанҷ. Қисми 12. Тести 1. намуди меваи обнусиҳо чӣ ном дорад? А вариант ғилофак, Б вариант ғуҷуммева, С вариант норинҷак, Д вариант донак. ҷавоби дуруст Б вариант, яъне ғуҷуммева. тести 2. кадом намояндаи оилаи лӯбиёгиҳоро ба сифати хӯроки чорвоҳ истифода мебаранд? А вариант соя, Б вариант глисиния, С вариант себарга, Д вариант асалришқа. ҷавоби дуруст С вариант, яъне себарга. тести 3. сич намояндаи кадом оилаи растаниҳои пӯшидатухмон ба ҳисоб меравад? А вариант занбақиҳо, Б вариант авранҷиҳо, С вариант чатргулон, Д вариант мураккабгулон. ҷавоби дуруст А вариант занбақиҳо. тести 4. чанд фоизи ҷанини гандумро эндосперм ташкил медиҳад? А вариант 65%, Б вариант 68%, С вариант 74%, Д вариант 87%. ҷавоби дуруст С вариант, яъне 74%. тести 5. давомнокии ҳаёти шолӣ чӣ қадар аст? А вариант эфемери, Б вариант бисёрсола, С вариант 1 сола, Д вариант 2 сола. ҷавоби дуруст С вариант, яъне 1 сола. тести 6. қанди ангур чӣ ном дорад? А вариант сахароза, Б вариант глюкоза, С вариант крахмал, Д вариант целлюлёза. ҷавоби дуруст Б вариант, яъне глюкоза. тести 7. аз дон, сӯта ва пои ҷуворимакка чӣ қадар маҳсулот тайёр карда мешавад? А вариант 100 намуд, Б вариант 150 намуд, С вариант 200 намуд, Д вариант 300 намуд. ҷавоби дуруст Б вариант, яъне 150 маҳсулот. тести 8. ватани аслии помидор куҷо ба ҳисоб меравад? А вариант амрикои марказӣ, Б вариант осиёи ҷанубӣ, С вариант афғонистон, Д вариант амрикои ҷанубӣ. ҷавоби дуруст Д вариант, яъне амрикои ҷанубӣ.
тести нӯҳум. Дар лундаи картошка чанд фоиз оҳар мавҷуд аст? А вариант 10.7%, Б вариант 20.7%, С вариант 30.7%, Д вариант 40.7%. ҷавоби дуруст Б вариант, яъне ки 20.7% оҳар мавҷуд аст. тести даҳум. 300 миллион сол пеш кадом растанӣ ба вуҷуд омадааст? А вариант ушнаҳо, Б вариант псилофитҳо, С вариант лучтухмон, Д вариант сарахшаклон. ҷавоби дуруст Д вариант, яъне ки сарахшаклон 300 миллион сол пеш ба вуҷуд омаданд. ҳамватанони азиз, лайк ва подписасияро фаромӯш накунед. раҳмат барои диққат ва эҳтиром.